қиссаи кӯдаке ки сазовори биҳишт аст. ин қисса дар шаҳри Раққаи Ироқ тақрибан дар асри 10 ҳиҷрӣ рӯй додааст. дар он замон душманони ислом бераҳм буданд, ба мусалмонон ҳамла мекарданд, хонаҳоро вайрон мекарданд, занонро таҷовуз мекарданд, кӯдаконро медуздиданд ва ҳатто пирамардҳоро мекуштанд. ва ин ҳама аз он буд ки мусалмонон мехостанд ба Худои якто имон дошта бошанд ва бо амри ӯ зиндагӣ кунанд. ва ин афсона нест, балки дар таърих сабт шудааст. аллоҳ таоло мефармояд: ва чиз шуморо эй муъминон ки дар роҳи Аллоҳ ва барои наҷоти бечорагон аз мардон ва занон ва кӯдакон ҷанг намекунед, онон ки дар зулму ситами душманон дучор шудаанд ва онҳоро дигар чорае нест ба ҷуз аз Парвардигорашон, дуо карда мегӯянд: эй Парвардигори мо, моро аз ин шаҳр ва сарзамине ки сокинони он ситамгаранд берун овар ва аз ҷониби худат барои мо сарпараст ва ёридиҳандаe қарор бидеҳ. баъди ин ҳама бесару сомониҳо марде пайдо шуд ки донишманди хуб, роҳбари беҳтарин, фармондеҳи олидараҷае буд ки номи ӯ Абу Қудома буд ва ӯ нияти кӯмак ба ҳар як мусалмони мазлумро дошт. рӯзе он ҳазрат, аллоҳ аз ӯ розӣ бод, дар Мадина дар масҷиди Набавӣ нишаста буд ки гурӯҳе аз мардум омада пурсиданд: эй Абу Қудома, метавонед дар бораи як ҳодисаи ҷолибе ки ҳангоми ҷиҳод дар роҳи Худо дидаед нақл кунед? Абу Қудома бошад каме таваққуф карду баъд ба нақл шурӯъ кард: ман ба шумо як воқеаи ҷолиберо нақл мекунам ки дар зиндагиам рух додааст. соле ки ман ба минтақаи Раққа рафтам, дар як масҷид таваққуф кардам ва сипас ба марказ рӯй овардам. ман ҷавонони мусалмононро барои посбонии марзҳои Раққа даъват кардам ва онҳо омода буданд то ки занону кӯдаконро аз ҳамлаҳои душман муҳофизат кунанд ва марзҳои худро дифоъ намоянд. бегоҳӣ як ҳуҷраи хурдакакро иҷора гирифта дар он ҷо мондам. пас аз намози хуфтан, яъне вақти витр хонда шуд, касе дарро куфт. вақте дарро кушодам, дар рӯбарӯям як хонуми пӯшидаеро дидам ки танҳо чашмонаш кушода буданд. ӯ ба ман гуфт: оё имрӯз ту бо мардум дар бораи ҷиҳод суҳбат мекардӣ ва мардумро ба ҷиҳод ташвиқ мекардӣ то ин ки моро муҳофизат кунанд? гуфтам: оре. ӯ ба ман як чизи бо матоъ печонидаро доду гуфт: ин ба ту амонат аст. ва шитобон баргашта рафт. вақте ки матоъро кушодам, аз даруни он мӯи дароз ва номае пайдо шуд. дар он нома навишта шуда буд: имрӯз сарбозоне ҷамъ кардед ки ҳамроҳи шумо биҷангад ва занону кӯдаконро муҳофизат кунанд. ман зан ҳастам ва наметавонам ба ҷанг равам. агар ҷиҳод бар ман фарз мебуд, албатта ман ҳам ин корро мекардам ва чизе барои ту додан надорам. аз ин рӯ мӯямро буридаму бофтам ва барои аспҳоятон банд сохтам. барои он ки диққати касеро ҷалб накунад ва ба он чашм наандозанд, онро олудаи хок кардам. ман мехостам ки ӯро бо худ бибарӣ. чун ба сарзамини кофирон расидӣ, аз он истифода кун. ман мехоҳам ки дар он ҷо набошам ҳам савоби онро бигирам. ман як зани танҳо ҳастам, эй Абу Қудома. бидон ки шавҳарам ва бисёре аз аҳли хонаводаам дар роҳи Аллоҳ шаҳид шуданд. аз шавҳари шаҳидам як писарбачаи бисёр зебои 15 сола боқӣ монд ки Қуръонро аз ёд кардааст, забони форсӣ ва тирандозиро хуб медонад, шабҳоро бо намоз ва рӯзҳояшро бо рӯзадорӣ мегузаронад. ман ӯро назди шумо мефиристам то ҳамчун ҳадия ба Аллоҳ ҳамроҳи шумо биравад. умедворам ки маро аз савобе ки орзуяш дорам ба хотири ислом маҳрум намекунӣ. субҳ шуд. баъд ман Раққаро тарк кардам. вақте ки ба қалъаи Абдулмалик расидам, касе аз пасам давида омада нидо кард: эй Абу Қудома, Аллоҳ раҳмату мағфиратат кунад. аспсавореро дидам ки маро каме интизор шавед гуфта фарёд мезад ва ман истодам. ба рафиқонам гуфтам: шумо рафтан гиред, роҳатонро давом диҳед. ман бинам ки маро фарёд дорад. аспсавор ба ман наздик омада маро ба оғӯш гирифт ва гуфт: ба Аллоҳ ҳамд ки маро аз дӯстии ту маҳрум накард ва дасти холӣ бар нагардон. ба он ҷавон гуфтам: пардаи рӯятро кушо. агар ту бар ин писарбачае ки ба ҷанг дохил шудан мехоҳад лозим бошад, фармон медиҳам ки ҳамроҳи мо шавӣ. агар лозим набошад, ман туро бармегардонам гуфтам. вақте ки пардаи рӯяшро кушод, кӯдакеро дидам ки чеҳраи зебои ба мисли моҳ ва дар он нишонаи сарватмандӣ дошт. ба писарбача гуфтам:
падар дорӣ? Ӯ гуфт не, ман бо ту меравам то интиқоми падарамро ки дар роҳи Аллоҳ кушта шуд бигирам. умедворам ки Аллоҳ таоло маро ба шаҳодат мерасонад, чунон ки падарамро ба он расонид. гуфтам ту модар дорӣ? ӯ гуфт бале. гуфтам пас ба назди модарат бирав ва аз ӯ иҷозат бигир. агар иҷозат диҳад биё, агар иҷозат надиҳад бо ӯ бимон, чунки итоати модар аз ҷиҳод болотар аст, зеро биҳишт зери сояи шамшер ва зери пои модарон аст. ӯ гуфт э Абу Қудома, ту маро мешиносӣ? гуфтам на. гуфт ман писари он занам ки маро ба ту амонат фиристодааст. чӣ зуд насиҳати модарамро фаромӯш кардӣ? ман фарзанди шаҳид ҳастам ва бо изни Аллоҳ ман низ шаҳид мешавам. илтимоси ман аз шумо ин аст ки маро аз ҷанг дар роҳи Аллоҳ маҳрум нагардонед. ман шахсе ҳастам ки китоби Аллоҳ, суннати расули ӯ саллаллоҳу алайҳи васалламро аз худ кардаам. забони форсӣ ва тирандозиро хуб медонам. беҳтар аз ман касе нест ки аспсавори хуб бошад. дар синни ҷавониам маро пас назанед. модарам қасам хӯрд ки ман зинда бар нагардам ва гуфт эй писарам, чун бо кофирон рӯбарӯ шудӣ пушт нагардон ва нагурез. худатро ба Аллоҳ ҳадя кун. аз Аллоҳ ҳамсоя шудан бо падари ҷаннатият ва дӯстони солеҳи падаратро бихоҳ. вақте худованд ба ту шаҳидиро медиҳад, маро шафоат кун. ман фаҳмидам ки шаҳид барои 70 нафар аз хонадонаш ва 70 нафар аз ҳамсоягонаш шафоат мекунад. сипас маро ба оғӯш гирифт ва бусид ва сарашро ба осмон бардошт ва дуо кард. худоё, ин писари ман, райҳони ҷонам ва меваи дилам ҳаст. ӯро ба ту бахшидам, ӯро ба падараш расон. вақте ки суханони писарбачаро шунидам, аз зебогии ҷавонию ахлоқи ӯ, аз дилсӯзии сабри дили модараш дар ҳайрат монда бо алам гиристам. писарбача бошад гирьяамро дида гуфт эй амак, чаро гирья мекунӣ? агар барои хурдсолиам гирья карда истода бошӣ, ба ёд овар ки Аллоҳ таоло онҳоеро ки аз ман хурдтар ҳастанд, ҳангоме ки исьён мекунанд ҷазо медиҳад. гуфтам не, ман барои хурдсол буданат гирья намекунам. гирьяам барои модарат аст ки фикр мекунам дилаш баъди ту чӣ мешавад. баъд ба роҳ баромадем ва барои шабро сипарӣ кардан якҷо мондем. рӯзи дигар боз ҳам ба роҳ баромадем. писарбача бошад бо зикри худо орому оромтар мешуд. ман истодам ва фикр кардам, вақте ҷавон ба асп савор мешуд, аз мо моҳиртар буд. вақте ки мо дар ҷое таваққуф мекардем, ӯ ба мо хидмат мекард. дар баробари роҳ рафтан азму иродаи ӯ боз ҳам пурқувват мегардид. қувваташ меафзуд, дилаш тоза мегардид. дар рӯяш аломатҳои шодӣ намоён мешуд. мо бетаваққуф роҳамонро идома додем то ба сарзаминҳои мушрикон расидем ва чун офтоб ғуруб мекард, ба сарзамини мушрикон расидем. мо фуруд омада дар он ҷо мондем. мо рӯзадор будем. писарбача бошад барои мо хӯрок тайёр мекард. муддати зиёде гузашт, аммо таом наомад. назди ӯ рафтам ва дидам ки писаракро хобаш бурдааст ва дек дар паҳлӯяш меҷӯшид. ман гуфтам субҳаналлоҳ, хело хаста шудааст, зеро тамоми рӯз ба по рост буд. вақте ӯро медидам, ӯ дар байни мардум ҳамеша фаъол буд. як корро тамом мекард, ба кори дигар машғул мешуд. бо кирдори худ маро ба ҳайрат меовард ва ба ҳоли ӯ раҳмам омад ва гуфтам ки хӯрокро худам мепазам. вақте ки хӯрокро мепухтам, садои ӯро шунидам. ба ӯ нигоҳ кардам ва ногаҳон дидам ки бо чеҳрааш табассум мекунад. вай хоб аст ва пас аз чанд сония чунон табассум карду хандид ки дандонҳояш зоҳир шуданд. аз хоб бедор шуд ва бо чашмони кушода ба ман нигоҳ кард ва табассумаш дар як лаҳза нопадид шуд. аз дидани ман дар ин ҷо ҳайрон шуд ва ӯ маро дар ин ҷо буданамро намехост, гӯё ки сире дошта бошад. дарҳол аз ҷо бархост ва гуфт маро бубахш, ман пай набурдам ки чӣ тавр хобам бурдааст. илтимос хӯрокро шумо напазед, ман мепазам. иҷозат диҳед идома диҳам. абу Қудома бошад не, савганд ба худо, то ки нагӯӣ ки дар хобат барои чӣ механдидӣ, туро ба ягон кор даст заданатро иҷозат намедиҳам. ӯ гуфт ман хандидам? гуфтам бале, чунон хандидӣ ки садои хандаат аз ду метр дур шунида мешуд. ӯ гуфт хуб, ман ба ту хобамро мегӯям, аммо ин бояд миёни ману ту сир бимонад, зеро метарсам ки касе аз ин хабар огоҳ шаваду худо маро аз ин фурсат маҳрум кунад. ва он ҷавон ба нақли хобаш шурӯъ кард. хобе дидам ки мурдаам ва рӯзи қиёмат оғоз ёфт ва ҳама ба осмон менигаристанд.
ногоҳ садое шунидам: муҳаммадро бибар, ба биҳишт бибар. дар миёни тамоми мардум худованд ба ман нур фиристод ва он нур маро фаро гирифт ва дидам ки дар паҳлӯям як марди зебое ҳаст ки нураш аз дуриҳо дида мешуд. аз ӯ пурсидам ки ту кӣ ҳастӣ? дар ҷавоб гуфт: ман яке аз хизматгорҳои ту ҳастам. худованд маро барои хидмат кардан дар қасри ту офаридааст. пурсидам ки маро ба куҷо мебаред? ва ӯ табассум кард: ман туро ба назди оилаат, сарватат ва хонае ки дар ҷаннат барои ту сохта шудааст мебарам. вақте ки ба дарҳои бузурги он ҷо наздик шудам, ӯ ба ман гуфт: ман дар он даромада наметавонам. дар дарун занҳо ҳастанд ва ман иҷозати дидани онҳоро надорам. бо шунидани ин сухан боз ҳам сахттар табассум кардам. вақте ки ба дарун даромадам, ба тамошои он ҷо сар кардам. ба боғ даромадам. ҳангоми сайру гашти боғ як қасри нуқрагинеро дидам ки айвонҳои он аз марворид, сангҳои қиматбаҳо, дарҳои тиллоӣ ва пардаҳои пӯшида сохташударо дидам. ҳурҳои моҳрӯй пардаҳоро ба рӯи худ мекашиданд ва маро дида ба ман гуфтанд: салом, салом, хуш омадед. вақте ки хостам ба яке аз онҳо даст дароз кунам, ба ман гуфтанд: саросима нашав, вақти ту ҳанӯз нарасидааст. баъд шунидам ки ба ҳамдигар мегуфтанд: ин мард шавҳари Марзия аст. баъд ба ман гуфтанд: пештар бирав, худо раҳматат кунад. ва пешопеши ман рафтанд. вақте ки ман ба табақаи болои қаср расидам, ман ҳуҷраҳои тиллои сурх ва катҳои гулҳои сабзро дидам ки пойҳои нуқраи сафед доранд. бар он канизе буд ки чеҳрааш чун офтоб медурахшид. агар Аллоҳ чашмонамро ҳифз намекард, аз зебогии ҳуҷраҳо ва канизи он нобино шуда аз ҳуш мерафтам. канизак маро дида гуфт: салом, хуш омадед, эй дӯст ва дӯстдори Аллоҳ. ту аз они ман ҳастӣ ва ман аз они ту ҳастам. вақте ки ӯро ба оғӯш гирифтанӣ будам, ӯ гуфт: истед, саросима нашавед. шумо ҳоло аз номзадии ман будан дуртар ҳастед. вохӯрии ману шумо пагоҳ баъд аз нисфирӯзӣ мешавад. ва он гоҳ ман бедор шудам. абу Қудома гуфт: дӯсти азизам, хоби хубе дидӣ. аллоҳ ба хайр гардонад. аз суханони ҷавон ҳайрон шуда хобам бурдааст. субҳ зуд ба аспон савор шуда ба ҳаракат даромадем. дар ин миён нидое ба гӯшамон расид: эй сарбозони худо, ба аспҳоятон савор шавед. хушхабар, хушхабар, ҷаннат аст. савораву пиёда, ҳам пиру ҳам ҷавон ба ҷиҳод бишитобед. вақти ҷанг сар шуда буд, сипоҳи куфр ки дар назди худо хору зор шуда буд, мисли малах ба мо ҳамла карданд. он писар пеш аз ҳамаи мо бар зидди онҳо ҳамларо сар кард. ӯ ҷамъомадҳои онҳоро пора пора кард, дар байни онҳо ғарқ шуд, бисёре аз онҳоро кушт. дар ин ҳолат ӯро дарёб кардам, аз банди аспаш гирифта ба ӯ гуфтам: дӯсти азизам, ту ҳоло кӯдак ҳастӣ, найрангҳои ҷангро намедонӣ. ӯ ба ман гуфт: эй амакҷон, оё ин каломи Аллоҳро нашунидаед? эй касоне ки имон овардаед, чун кофиронро бисёр дидед, ба гурез пӯш макунед. оё мехоҳед ки ман ба дӯзах равам? вақте ки бо ман суҳбат мекард, мушрикон ҳамла карданд. марде байни мо даромаду маро аз ӯ дур кард. ҳар кас аз пай ғавғои худ шуд. бисёре аз мусалмонон кушта шуданд. вақте ки онҳо аз ҳам ҷудо шуданд, мурдагон аз ҳад зиёд буданд ки ҳисоб кардан мумкин набуд. бо аспам дар байни кушташудагон сайру гашт мекардам. хун чун селоба мерехт. чеҳраҳоро аз хуну хоки зиёд шинохта намешуд. дар миёни кушташудагон саргардон будам. ҷавонро аз миёни пойҳои аспҳо ёфтам. дар даруни хок буд. хунаш чарх мезад ва мегуфт: эй мусалмонон, амакам абу Қудомаро ба назди ман бифиристед. вақте ки ба сӯи ӯ рӯй овардам, гирьяашро шунидам. аз хуну хоки рӯяш ки зери пои аспҳо поймол шуда буд, ман ӯро шинохта натавонистам. ӯро нидо кардам ва гуфтам: ман абу Қудомаам. ба ман гуфт: эй амакҷон, хоби ман тасдиқ гардид. аллоҳи таоло хоби маро тасдиқ кард. ман писари зане ки ба ту арғамчине дода буд ҳастам. дар ин миён худамро бар болои ӯ партофтам ва аз пешониаш бусидам. хокҳо ва хунҳоеро ки зебогии чеҳраи ӯро пӯшонида буд пок кардам ва ба ӯ гуфтам: дӯсти азизам, амакат абу Қудомаро фаромӯш накун. ӯ дар рӯзи қиёмат ба шафоати ту ниёз дорад. ӯ гуфт: эй амакҷон, шумо бар инҳо фаромӯш намешаванд. рӯямро бо либосатон пок макунед. либоси ман барои ин кор аз либоси шумо беҳтар аст. онро гузоред, эй амакҷон,
то ки ман бо Аллоҳи таоло ҳамин тавр вохӯрам. эй амакҷон, ҳуроне ки камтар пеш гуфта будам дар болои сарам давр мезананд. онҳо интизори баромадани ҷони ман ҳастанд ва ба ман мегӯянд шитоб кун, аз барои худо туро хело пазмон шудем. эй амакҷон, агар худованд шуморо сиҳату саломат баргардонад, ҷомаи хунолуди маро ба назди модари бечораву ғамгинам ки фарзандашро беандоза дӯст медорад бубаред ва ба дасти ӯ супоред. бояд бидонад ки ман васияти ӯро зоя накардам ва чун бо мушрикон вохӯрдам, мисли тарсончакҳо нагурехтам. дуруди маро ба ӯ бирасонед ва барояш бигӯед: ҳадияеро ки ба Аллоҳ дода будӣ, Аллоҳ онро қабул кард. эй амакҷон, ман як хоҳари хурдӣ дорам ки 10 сола аст. ҳар гоҳ ки ба наздаш мерафтам, ба ман салом медод. вақте ки ба ҷои рафтанӣ мешудам, охирин шуда бо ман хайру хуш карда ба ман мегуфт: акаҷон, дер намонед. вақте ӯро дидед, саломи маро низ ба ӯ бирасонед ва бигӯед: баъд аз ман ба ҷои ман то рӯзи қиёмат Аллоҳ бар ӯ аст. баъд табассум кард, сипас гуфт: шаҳодат медиҳам ки нест дигар илоҳе ҷуз Аллоҳ. ӯ яктост. ӯ ба қавли худ вафо кард. боз шоҳидӣ медиҳам ки Муҳаммад паёмбари Аллоҳ аст. ин аст он чизе ки Аллоҳ ва расулаш ба мо ваъда доданд. Аллоҳ ва расулаш рост гуфтанд ва ҷони худро таслим кард. ӯро дар либосаш кафан кардем ва ба хок супоридем. Аллоҳ аз ӯ ва аз мо розӣ бошад. Абу Қудома дар идома нақл мекард: вақте ки ман аз ин ҷанг баргаштам, ба Рақа расидам. барои ман ҷуз ёфтани хонаи модари ҷавони шаҳид дигар ғаме набуд. вақте ба назди хонааш расидам, хоҳарашро ки бо ахлоқу чеҳра ба ҷавон монанд буд, дар назди дари хона дидам. аз раҳгузарон мепурсид: эй амакҷон, шумо аз куҷо меоед? вақте гуфтанд ки мо аз ҷанг омадаем, ӯ мегуфт: оё бародари ман бо шумо баргашт? онҳо ҷавоб доданд ки мо намедонем. ин овозро шунида ба сӯи ӯ равон шудам. аз ман ҳам пурсид: эй амакҷон, шумо аз куҷо меоед? ман гуфтам: аз ҷанг омадам. оё бародарам Муҳаммад ҳамроҳи шумо баргашт? ҳама омада истодааст, аммо танҳо бародари ман намеояд, гуфт вай ва гирьяро оғоз кард. сипас оҳ бар ман чӣ шуд гуфта афсӯс хӯрд. ин ҳолатро дида андогин шудам. пас аз лаҳзае ба худ омадам. баъд ба ӯ рӯй овардам, гуфтам: бигӯ ки бародарат кист? дар ин миён аз дарун модараш садои маро шунида берун баромад. якбора чеҳрааш ранги дигар гирифт. ба ӯ салом додам ва ӯ ба саломи ман ҷавоб дод. баъд ба ман гуфт: хабари хуш аст ё таъзия? ман бошам гуфтам: ҳам таъзия дораму ҳам хабари хуш. аллоҳ туро раҳмат кунад. агар фарзандам зинда баргашта бошад, таъзия аст ва шумо одами тасаллидиҳанда мешавед. агар писарам дар роҳи Аллоҳ кушта шуда бошад, шумо муждадиҳанда ҳастед. гуфтам: хабари хуш аст. тӯҳфаи шумо қабул шуд. модар гирьяро сар кард ва боз пурсид: аллоҳ тӯҳфаи маро қабул кард? гуфтам: оре. сипос худоро ки фарзандонамро дастгири рӯзи қиёмат қарор дод. ман пурсидам: хоҳараш куҷост? модар гуфт: ӯ дар наздат аст. вақте хоҳараш ба ман рӯй овард, ба ӯ гуфтам: бародарат ба ту салом расон. ба ту гуфт ки баъд аз ман то рӯзи қиёмат Аллоҳ вакили ту аст. баъд духтарак бо овози баланд гирья кард. чеҳрааш дигаргун шуда ӯро як аҷоибӣ фаро гирифт ва ӯ аз ҳуш рафт. пас аз муддате вақте ки ӯро такон додам, ӯ низ мурда буд. модараш ӯро ба ҳуҷра бурд ва дарро пӯшид. ин ҳолат маро дар ҳайрат гузошт. дарро куфтам, накушод. ман шунидам ки зан гирья мекунад ва мегӯяд: худоё, шавҳарам дар роҳи ту шаҳид шуд. писарамро барои ту фидо кардам ва ӯ низ шаҳид шуд ва ҳоло духтарам аз дунё гузашт. сипас гуфт: инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. албатта мо аз они худоем ва мо ба сӯи ӯ боз мегардем. эй Аллоҳ, мехоҳам ки аз ман розӣ бошӣ ва мехоҳам ки маро бо онҳо дар биҳишт бипайвандӣ. ва то даме ки овозаш қатъ шуд, гирья кард. аз аҳволи кӯдак ва хоҳараш ғамгин шуда ва аз сабри модарашон ҳайрон шуда рафтам. бародарони азиз, шумо дар ин қисса мебинед ки Муҳаммади шаҳиди 15 сола ва модараш дар роҳи Аллоҳ барои ба даст овардани ризогии Аллоҳ ва сазовор шудан ба биҳишт худ ва аҳли оилаи худро қурбон карданд. зеро медонистанд ва дарк мекарданд ки подоши бузурги Аллоҳ биҳишт аст.
دوستدار ما رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: بیشک مال الله گران است و آن مال بهشت است.